дуруду салом бинандагони гиромӣ. барномаи баҳси доғ аст ва ман ҳишом явдуманон. дар ин барнома мо баҳсҳои доғ дар шабакаҳои иҷтимоиро баррасӣ хоҳем кард. яке аз доғтарин баҳсҳои се рӯзи гузашта навиштаи корбаре бо номи Хаспалаев Дима дар гурӯҳи ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон буд. ин навиштаро 76 нафар бознашр карда, зери ҳар бознашри он даҳҳо нафар шарҳ навиштаанд. танҳо дар зери пости асосӣ беш аз 70 нафар изҳори назар кардаанд. Хаспалаев навиштааст: ӯ дар яке аз деҳаҳои ноҳияи шаҳри Туз хоҷагии деҳқонӣ дораду пиёз киштааст. дар натиҷаи сардии ҳаво ва барфе ки 2 ҳафта қабл борид, онро хунукӣ мезанад. барои кӯмак занони маҳалларо даъват мекунад ва дар аснои кори 40 нафар дар ҳамагӣ 51 сотиқ замин кормандори шуъбаи андози ноҳияи шаҳри Туз меоянд ва аз ӯ талаб мекунанд, ки барои ҳар як коргар андоз супорад. маблағи андозро 4180 сомонӣ муайян мекунанд. Хаспалаев мегӯяд: ин ҳам як тараф. ба рақами боварии кумитаи андоз занг задем. онҷо гуфтанд, ки кормандони кумита ҳақ доранд барои ҳар як коргар 400 сомонӣ андоз банданд. агар 40 нафарро кор фармуда бошем, бояд як моҳаашро супорем, ки 16000 сомонӣ мешавад. ин корбар навиштааст: беҳтар аст деҳқонӣ накунем. 16000 ҷарима супориму боз ҳар як гектар 13000 андоз супорем. деҳқониро бас мекунем. вокуниши корбарони фейсбук ба ин навишта асосан пур аз қаҳру ғазаб аст, ки бар сари кумитаи андоз рехтаанд. корбаре бо номи Али Акбарӣ навиштааст: бо чунин хароҷот боз даъво мекунем, ки маҳсулоти кишоварзӣ қиммат шудаанд. оё деҳқон оила надорад? магар ӯ хизматгори бемӯз аст? ин аст оини давлатдорӣ? соҳиба Исломова ном корбар менависад: кормандони ифлоси андози Тоҷикистон ба ғайр аз пулситонӣ аз мардум аз дасташон дигар кор намеояд. на танҳо андоз, нотариус ва ғайру ғайра ҳамин хел мекунанд, ки нархи сабзавот ба осмон мебарояд. хешу таборат дар заминат ёрдам дода кор кунанд ҳам ин чашмгуруснаҳо налог мегӯянд. аз рӯи фаҳмидаам ғайр аз налог боз ҳаққи худашон ҳам ҳаст. корбари дигар Мирзоалӣ Каримов мегӯяд: корманди аз ҳама ҳаромхӯр андоз аст. мошинашонро бинед, хонаҳошонро бинед. рӯз аз рӯз зиндагӣ мушкил шуда истодааст. манижа Фирдавсӣ ба раиси кумитаи андоз сохта навиштааст: андози Тоҷикистонро хоки лаҳад сер мекунад. давлатзода Нусратулло пули буҷаи давлатро гирифта, писараш Давлатзода Иззатуллоро хонаҳои баландошиёна месозад. ин ҳаромхӯри дигар ҳам мардумро хонаҳояшонро чаппа карда пули ночиз медиҳад. барои чӣ ҳукумати Тоҷикистон ба ҳама ин чашм мепӯшад? то ба кай ин ҳаромхӯрҳо мардумро ғорат мекунанд, бехонаву дар мекунанд? корбаре бо номи Фирӯз Одинаев пешниҳод дорад: ҳукумат имрӯз бояддаҳони мақомоти андозро бандад ва ҳатто бояд шукр кард, ки барои занҳои хонашин дар деҳот ин гуна кор пайдо шудааст, ки аз як тараф зиндагии ин оилаҳо беҳтар мешавад ва аз тарафи дигар оромии ҷомеа таъмин мешавад. Аббос Буриев гуфтааст: дар хонаи худат якта мех занӣ, ин корбари андоз агар бинад, дар ҷояш 15 000 ҷарима мекунад. дар ин қадар ҷарима ин ватани мо бояд бойтарин мешуд, лекин лошахӯрҳо дар буҷаи давлат не дар кисаи худашон мезананд. корбаре бо номи Муиз Олимӣ менависад: инҳо мехоҳанд, ки шумо ҳамеша камбағал бошеду ба онҳо сар фурӯд оред. ин раҳбаронро ягон рӯз як ғазабе ба сарашон ояд, ки баъд ба қадри мардуми меҳнаткаш расанд. ин ҳаромхӯрҳоро коронавирус сариштаашон кунад. худоё, ба роҳбари давлат нома ирсол кунед, шояд ягон беҳбудӣ шавад. Минҳоҷиддин Одинаев ном корбар навиштааст: ҳукумат ҳамеша роҳи осон мекобад, лекин намеёбад. ман пешниҳод мекунам: 1. андозчиҳо парронда шавад. 2. кишоварзон парронда шавад. нет человека – нет проблем. баҳси зери як навиштаи рӯзноманигор ва гардонандаи маъруфтарину сервӯзтарин гурӯҳи фейсбукии тоҷикӣ ахбор барои афкор низ доғ шудааст. Раҷаби Мирзо суол гузаштааст, ки дар Узбекистон беш аз 1700 гирифтори коронавирус буду 7 кас мурд. дармон нест, чанд кас? бо фарқ аз баҳси қаблӣ назари корбарон зери ин навишта хеле гуногун аст, зидди ҳам ва бо баҳсҳои дурудароз. дар ин баҳс асосан рӯзноманигорон ширкат кардаанд. барои мисол, зери шарҳи рӯзноманигори маъруфи дигар Фахриддини Холбек, ки бо киноя гуфтааст: воқеан дар Тоҷикистон аслан одам намемурд, чаро ин сол мурдан равон аст. Узбекистон ва тамоми кишварҳо даврубар иттилои воқеъро намедиҳанд,
чун мардум намефаҳмад. Наздики 30 нафар зершаҳр навиштаанд. худи Раҷаби Мирзо дар эътироз ба Фахриддини Холбек гуфтааст: Фахриддин, дар рӯзи ҷумъа ва аввали Рамазон қасам бихӯр, ки кай шунида будӣ дар моҳи апрел пневмония омадааст ва одаме аз ин касал мурдааст. ҳамчунин ин рӯзноманигори шинохта мегӯяд: хеши наздикамонро ки то дин насоз буд, якбора бо диагнози пневмония ба касалхона хобониданд. имрӯз вазъияташ вазнинтар шудааст. тасаввур мекунед одами ҷавону солим якбора. рӯзноманигори дигар Туҳфа Аҳмадова ба ҷорӣ кардани карантин эътироз карда мегӯяд: оҳ ин карантин, агар карантин шавад вой бар ҳоли мардуми тоҷик. ман 2 моҳ аст ки дар карантини Русия қарор дорам. инҷо мардуми рус аз карантин ба дод омада ҳар рӯз онро итоат накарда ҷарима месупоранд. карантин як зарбаи сахте будааст, на танҳо ба рӯҳияи мардум, ҳамзамон ба иқтисоду буҷаи кишвар. рӯзноманигори маъруфи дигар Насибҷон Амонӣ ба Туҳфа Аҳмадова эътироз кардааст: барои мову шумо иқтисод ва буҷаи кишвар муҳим ва асосӣ аст ё саломатии мардум? мо ҳам дар вилояти Алматои Қазоқистон дар карантин ҳастем ва ҳукумати ин кишвар барои шаҳрвандонаш, ки дар карантин ҳастанд, ёрдампулӣ медиҳад. барои 3 гурӯҳи табибон ва кормандони тиб низ дар давраи карантин аз 1000 то $2500 маош муайян кардаанд. дар Ӯзбекистон ҳам дар ҳаққи табибон чунин ғамхориҳо сурат мегирад. агар худо нохоста ин бемории вогир вируси короно бошад, ҳукумати кишвар вазифадор аст ки шаҳрвандонашро ҳимоят бикунад ва аз хазинаи давлат ёрдампулиҳо бидиҳад. ҳоло баъди фавти чандин нафар ва ба гунаи ғайриоддӣ ба хук супоридани бархи онҳо ва сирояти ин беморӣ ба дигарон, овозаҳо атрофи ин беморӣ басо зиёд шудаанд ва мардум ҳақ доранд ки дар ин маврид воқеиятро бифаҳманд. бибимоҳ Алидухт хабари аҷибе додааст. ӯ мегӯяд: имрӯз дар маҳаллаи 61-ум 100 нафарро хона ба хона барои муолиҷа ба ташхис даъват кардаанд. 70 нафараш пневмония баромад. хоҳари дугонаам ҳамон ҷо ҳамшираи шавқати минтақа шуда кор мекунад. Чинор Имомӣ ба ин назар аст, ки дар ин давраи ҳассос бояд бо давлат буд ва ба омори гуфтаи онҳо бовар кард, чун чораи дигар надорем, карантина бемаврид аст. аммо мушкилҳои иқтисодии Тоҷикистонро ҳам набояд сарфи назар кард. ин буд гузориш аз баҳсҳои доғи ин ҳафта. лутфан назарҳоятонро дар зери ин навор нависед ва дар баҳсҳо ва машваратҳои шабакаҳои иҷтимоии фаъолона ширкат кунед. то барномаҳои оянда, худо ёру мададгоратон. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net